قلبي والهان عمقام الهرر السلطان تهنيت نسيت الأحزان يلي جواني. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастен. ҳамаи шуморо ба канал мо хуш омадид мегӯям. нури дида тоҷи сар. ана имрӯза влоги мо сар мешавад. ина ана михелӣ калиддоре ки ман дар ӯ видеоҳои пешинам шумо дар гуфта будам ки ман дар як гостиница подработка рафта омадаистам. ана иҷа ман шумо дар якум этажа нишон дода будам. иҷа дуюм этажа. дуюм этаж хе бигирем агар фақат занҳоам ё зану шуво меистанд ё зану худшон то қайнаи ҷо ҳама комнатаҳои занакоанд. занакое ки ҳамашон онкологически касаланд ва ё барои лечение мебиёянд. ана барои ҳамин ва ё дар ҳамин комнатаҳои дуюм этаж ҳама ай занакоанд. ина ин комнатаҳо фақат барои зану шувоанд. як 3 рӯз пеш як видео партофтам. видео дар бораи ҳаёти хоҳари ман буд. ана бисёри занҳо аз гапҳои ман норозӣ буданд. ин фарзанди падарам мешавад, хоҳармай. ана ба хоҳарам рости дилам беҳад месӯзад. ин рӯза худованд ба ҳеҷ кас нишон натия. ҳастанд занои дуюм ки ана гапҳои ман сахтшон расид. шумо ба худ накашен. апаҳои азиз, хоҳарои меҳрубон, ман ба ягон занои дуюм кор надорам. ин ҳаёти шахсии шумоай. ҳама мо медонем ки худованд бузургай. апаҳои азиз, хоҳарои меҳрубон, ҳамин шумо як бор худтона дар ҷои ман монед. ман як хоҳар дорам. 2 3 та не 1 та хоҳар дорам. хоҳари ман қатъи манро зиддил мекунад. фарзанди падармай, ҷигарбандмай. чӣ хел ман ба хоҳарам дилам намесӯзад. шумо ҳам агар дар ҷои ман мебуден, шумо ҳам зиқ мешиден. дӯстони азиз, худованд нишон натия ин рӯза ки апаи шумо, хоҳари шумо ё духтари шумо дар ин ҳолат биғалта, шумо ҳам зиқ мешавен ё не? апаҷоно, хоҳарҷонои азиз, агар гапҳои ман шумо дар сахт расида бошад, аз шумо узр мепурсам, хафа нашавен. ҳамин мо як бандаем, бандаи нокасем дар назди худованд. худованд моро халқ кардагиай. пеш аз як кор кардан фикр кунем. бояд фикр карда кор кунем. баъзеҳо навистанд ки ин тақдиру насиб аст. худованд вақте ки бандаша меофарад, бандаша ақл метиҳад. худованд барои чӣ дузах, ҷаннат офаридагиай. худованд мегӯяд ки ҳамин бандае ки ман халқш кардам, аз ҳамаи чизи бузургтарина додам ақла. ку ҳамин худша дохили дузах мекунад ё биҳишт? худованд ҳеҷ вақт намегӯяд ки ба ин роҳ бира, ё намегӯяд ки бира одам куш ё зино кун. дар тақдир ин чизҳоро наменависад. баъзе занҳое ҳастанд ки чандтои аборт мекунанд. худованд намегӯяд ку бира аборт кун. ба ақли худаш одам бояд кор кунад. ман медонам ки худованд ба мардҳо 2 3 зан раво дидагиай. ҳамин пайғамбаромо, бузурго, ҳазрато 2 занӣ, 3 занӣ, ҳатто 4 занӣ доштанд. пайғамбармона зани якумаш духтар буд. дигар занош ҳамаш бева буданд. мардаке ки занҳое ки аз шавҳарашон мебуроянд, ҳамон занам мегиранд, ба никоҳи худаш медурора, ӯ мардак беҳад савоби калон мегирад. ҳамин корро дар кадом ҳолат савоб аст? ин корро фақат мардаке ки шароиташ мераса, масалан зани якум дора, фарзанд дора, бо 2 зан 3 зан бигира. айрӯи ислом ин фармони аллоҳи меҳрубон аст. ана ин иҷозат аст. дар ҳамин ҳолате иҷозатае ки занора бо тамоми қонуну қоидааш нигоҳ кунад. ҳар якташ соҳиби манзили худ бошанд. не ки мувофиқи ин шароите ки мардум доранд,
мувофиқи шариат дуруст аз зангирӣ. дар асосе ки ҳамаша як нигоҳ кунӣ. иша ай иш боло не. якумаш Аллоҳи меҳрубон ҳар як зану мардака тавфиқу инсофаш бития. як комментария да я апамай намедонам хоҳармай навистанд ки ана мардак та беҳад таъриф мекунӣ, ягон мардак ба таърифа нестай. ин гап тонда 100% ман розиам апаҷон, барое ки апаин хоҳарин ана ягон мардак ба таърифа нестай, набуд намешава ҳам. даиҷа боша ана фарзандакҳои ман бозӣ доранд, янгаҷоншон гирифтай гудакакома лимпопои нав овардай. ина даиҷа 3 фарзанди ман ҳай ва ҷиянчаи дустручаи ман хатичамо ана ҳар 4шона гирифта янгаш овардай, то ки гудако дар хона зимистонай зиқ мешаванд. барои ҳамин лимпопо оварда ки камтарак бозӣ кунанд, хирсан шаванд. ана ман беҳад ай келинмон розиём, беҳад духтари хубай. ана ҳамчу гудакои худаш гудакои мара нигоҳ карда истай. худованд аз шумо розӣ боша Заринаҷон. худованд қатъӣ додарҷони ман куша пир шавен, 3 фарзандтон кунад Аллоҳи меҳрубон. ана даиҷа боша бачаҷони ман қатъӣ духтарам бозӣ доранд. ана даиҷа боша хатичамои ман гирифтай ҳамин шарикҷаҳора дар даҳанаш дохта истай, бозӣ карда истай. ана беҳад ин навора дидам, хирсан шидам. раҳмати калон боз як бори дигар Заринаҷон. دخترم تاج سرم ای امید و باورم، تو مسیر زندگیم تنها تویی هم سفرم. دست تو آرام بشه قلب من عزیز من، تو مسیر سختی و تویی هم مسیر. даиҷа я намуд салат тайёр мекунам озӣ. дӯстони азиз, барои мо чӣ даркорай? крабовые палочки, баъд кукуруза, биринҷи ов дар ҷӯшондагӣ, тухми ов дар ҷӯшондагӣ, ҳамаро реза мекунем. ана крабовые палочки қатъи тухма ҳамаро бо аралаш мекунем. салати хушхӯраки мо тайёр мешавад. ина даиҷа бинем чӣ хел салат хушрӯ омадааст. ман беҳад ҳамин салата нағз мебинам. хела буд накарда будам. ана мо дар иштиҳои таом. дӯстони азиз, даиҷа мо дар бегаҳай. ина ай кор омадам, саври симаҳак тез авқот кардам. ана даиҷа имрӯз ман макарон шӯрбо кардам барои хӯроки шомона. макарон шӯрбо хела шид кардагӣ набудам. ана даиҷа боша ина салата ҳози бега шид мечашем. дӯстони азиз, шавҳарам баҳо метия. ана даиҷа боша ана қаламфурое ки ман беоб маҳкам карда будам, ҳаваёя ҳуй кардем яташа беҳад тез, ҳамин хел сочни истодай, ҳамин мегази қарапас мекуна. беҳад қаламфури тезай. мада махқулай аллакай мо сар кардем кушодана не ки хела маҳкам кардагиам зимистон мона мебурорам. ана и буд навори имрӯзаи мо. дӯстони азиз, даиҷа боша ман қатъӣ шумо хайру хуш мекунам. ана мо дар иштиҳои таом, касе хӯрда иста боша шумо дам ҳамчунин. то влогҳои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошен. худо нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. дӯстони азиз.